ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва дача ва дигар квартираҳо ҳаста ки бо нархҳои арзон роӣ кардам. Мо қабул кардем, пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дохали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон аппарат, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад сурат ва маълумотша дар WhatsApp имои экранбуда роӣ кунем. Дар номерои 8122020 имо WhatsApp дорад, метавонед сурат маълумотшо роӣ кунем. Мо дар видеои оянда рекламада мегузорем. Нархҳои хонаҳои имрӯза сар мешавад аз 40000 сомонӣ. Хонаи фурӯшӣ аз территорияи Варзоб, замини фурӯшӣ аз Варзоб, хоб хонаи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Рӯдакӣ, шаҳри Бохтар, Ёвон, Ваҳдат, Ҳисор, Рӯдакӣ ва территорияи Кӯлоб ва квартираи фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар, Душанбе, Рӯдакӣ ва аз дигар тарафҳо ҳастад. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 119 сомонӣ. дӯстон азиз, мо бошад навори имрӯза расар мегем то охираш тамошо кунем. маромад рафтем. барои азиз дават кардан котелники бели дача меган иҷара котелники ина кора бинед. ҳа итаҳот ина кора бинед бародаро, ина ҳама бора ҷамъ мекунад. ина бародаро ора ҳама айқафои кор мун. ина бо гаражи точка доштанист. салому алайкум соде бачоте. тоҷикистон обод мекунем, тоҷикистонмонро месозем. мо дар куҷое бошем, фақат ба ёди зану фарзандмон мешем, ба ёди ватанмон мешем. сарбаланд боше, хонобод боше, ина бороро бинем бародаро. ин ягон ҷое вайш нест. ина тоза айдарони кор ма ба шумо банавор гирифтесам. ина бародаро ора кор кесам. сарбаланд боше, лаббай бачо, лаббай. ина салому алайкум, ина бародарои тоҷики мас. ассалому алайкум. башак зиндагӣ кор хуб. зиндагӣ кор боратон хуб. зинда боше. сарбаланд боше. мо бо шумо мефахрем, ҷавонмардои тоҷики миёна мустаҳкам баста барои ватану барои зану фарзанди хумо кору меҳнат. сарбаланд боше. зинда боше. як мушидан тамом. зинда боше. ина бародароро хамошона мемонам. танҳо аз шумо занг задам. сарбаланду хонобод боше. ина бародарои азиз, бинед, сарбаланд боше. ина кор ра рафтеста. ширкати Бахтиёр дар хизмати шумо аст. ина тамоми чиро бор мекунам, зои мекунам ба ватан. ина сарбаланду хонобод боше. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якм замини фурӯшӣ аст ки замин барои дача кардан. замин қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, 32 километр, шоҳрои Душанбе, Хуҷанд, лаби роҳи Калон аст. барои хона кардан, барои дача кардан, ҷои беҳтарин. 9 сотиқ замин масоҳат дорад ки дӯстон азиз, гирдаш полни худ сетка каштага аст ва якчанд намуд дарахтонам дорад. хоб ҳуҷҷатош сертификат, яъне ки ҳуҷҷат дорад дӯстон азиз. об свет ҳаста, фақат мегзаронӣ, лаби роҳ дай, ҷои беҳтарин. 9 сотиқ замин, шоҳрои Душанбе, Хуҷанд, лаби роҳ дай, ноҳияи Варзоб, 32 микрорайон, 32 километр да ба шаҳр наздик, ҷои хуб. хоб нархаш мегӯяд 300,000 сомонӣ аст. бо муомилаи хуб арзон мешавад дӯстон азиз. ва рақамош якумаш Мегафон Тоҷикистон, дуюмаш рақамои TCL Тоҷикистон, сеюмаш рақамои Россия кор мекунад. WhatsApp ҳам дорад. ҷош ҷои хуба мегӯяд барои дача кардан, яъне ки муносиба беҳтарин аст дӯстон азиз. нархаш 300,000 сомонӣ аст. бо агар харидори аниқ бошад, савдо ва муомила дорад. хоб сертификат ҳуҷҷат дорад дӯстон азиз. агар ягон маълумотша нафаҳмида бошед, шумо дар ҳамин рақамҳои поёмда кадомишда занг занед, маълумотша ба шумо фаҳмода метиҳам. лайкора фаромӯш накунед, гузорам дӯстон азиз, ва навора то охираш мақсад тамошо кунед. имконат бошад силкаша дар WhatsApp мо падлисаш кунед. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. срочная қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар деҳаи Туто гуфтагӣ аст дӯстон азиз. дар болои заводи ғишт гуфтагӣ аст соҳибуш. шаҳри Кӯлоб, мақсад ки тарафи Туто, деҳаи Туто дар болои заводи ғишта. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст ки 1 та кухни, 1 баня, калидор дурушта. кухни, баня, калидор дурушта дӯстон азиз. 1 та сурфачам барои шиштанам дорад, яъне ки бод инчунин тагош подвал, берунда ҳоҷатхона ва 1 ҳезумхона, 1 та шпанги ҷои дигар чизо ҳамин хел аст. хоб хона ремонтҳои беҳтарин кардагӣ аст, ремонтҳои люкс, яъне ки замонавӣ кардагӣ аст. хона дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 330,000 сомонӣ аст ки бо агар харидори аниқ бошад, савдо мешавад. 330 агар харидор бошад, муомила дорад. гирди хона маҳкам, хайна бо якчанд намуд дарахтам дорад. ина рақамошо 918. шахсоне ки мехарем метавонед занг занед, маълумотша гирем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Шаҳри Нав, хоб қишлоқи Элокида. ҳамин хел маълумот соҳибаш навист.
ноҳияи шаҳри нав қишлоқи элокӣ 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае ки байн кайдор пешаш бо хонаи хеле мақсад ки калидорча хоб хона хаш катур монтаж ва дар трезавош баъзеш корош кардагӣ аст не ки бисёр корош мондагӣ аст чун азиз мақсад ки хоб ремо пемо дош бисёр корош мондагӣ аст камтар дар треза ва чиёш кардагӣ аст як тақрибан 80% хоб мега дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 160,000 сомонӣ бо муомила дорад кадоми дар территорияи шаҳри нав ки ин хеле хона лозим бошад 160 бо савдо дорад метавонед занг занед маълумот гиред марама дӯстони азиз шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёянд комфортно мо ба шумо тавсия метиҳем перастичене граница акаи бекзодро ин ака зиёда ай 10 сол астае ки дар ҳамин соҳа кор мекунад дар ҳамин соҳа яъне ки ба сарҳаду рафта одам бурда меорам хоб шуморо аз территорияи Москва Московский област территорияи метро ва дигар тарафҳои Люблино омада худашон қабул мекунанд ва ба самти Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд нархи бурдан овардан бо маслиҳат тариқи мошинои комфортна чанд намуд мошин доранд ки ҳар рӯз рейс доранд мошин буда дурнуш люксае ин ҳамин мошини худчона дурнушон люксае кондитсионери вайфай дорад хоб дута рақама ҳар рақамошон WhatsApp имо дорад ва рақамошон 24 соат кор мекунад айноми кадани мо ки сухан кунем бо ягон сом муомила мекунанд ҳар рӯз рейс доранд хоб ягон саволу иловагӣ бошад ягон маълумотшо хуён агар фаҳмидан шумо дар ҳамин рақамошон нависед ки занг занед ҳамаашо ба шумо фаҳмида метиҳанд марама мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки срочная қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дӯстон азиз ленинский районда хоб мақсад ки пеши гардиши чойхона да дӯстон азиз заводи қанфит пеш шуда мегӯяд хона устохона мақсад ки ва дигар чизо яъне ки ҷои хуб дар ленинский район пеши чойхона радиостансияда обшим ҳамин хел маълумото духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад 40 квадрати метре бо об свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухонӣ ҳастае об ва свет мегӯяд доимӣ аст дӯстон азиз ҷош ҷои хуба мегӯяд мактаб заводи қанд устохона чойхона радиоса ҳама чи дар пешаш то дуруни душанбера мегӯяд тақрибан мегӯяд 7 минут мегӯяд яъне ки то 7 минут роҳ ҳастае ба центра мегӯяд мақсад ки наздика инчунин ҳуҷҷатам дорад просто мега сафар дора мега ба дигар мақсад ба дигар хориҷа ба хотир мега мефурӯшем квартира срочна нархаш 200,000 сомонӣ аст бо хай хатчон занг мезанем ва бо сабаби чақа арзон карданаш мепурсем ина рақамошон мегафон ва дӯстон азиз шумо агар ҳам хари рекламаҳои квартира хона замин мошин чизе ки боша роӣ кунем реклама мекунем агар ки шумо дар ягон хона замин ки лозим боша дар комментария нависед аз куҷо мо дар видеои оянда ёфтем ба шумо пешкаш мекунем лайка фаромош накунед навора то охираш тамошо кунед мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки срочная қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи сино профсоюз да духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад 42 квадрати метре бо об свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня боз инчунин 1.5 сотиқ мега замин дорад ки дар якум ошона мега мақсад квартира намедонам ки дом чӣ хел бошад чӣ хел аста яъне ки мега бо заминам дорад қадиш 1.5 сотиқ хоб ванна кухни аделия мега ҳоҷатхона канализатсия дӯстон дорад дар наздикии мактаб садик поликлиника супермаркет ва дигар чизо ҳастае мачитам мега наздикае нархи квартира 260,000 сомонӣ аст мега бо муомила дорад машруд пашруд ҳама чизои лозим мега дар пешаш ҷои беҳтаринае нархи квартира 260 ремонт дорад дӯстон азиз рақамошон билайн кадомиш буда ки мақсад маъқулае ки мехарем занг занем маълумотои бештар ва аниқша аз худашон гирем лайка фаромоша навора то охираш тамошо кунем мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи восе хоб ҷамоати хе раҷабу деҳаи пахтакор да хоб 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хонаҳои барак бо семблокати кардагӣ ҳастае ҳамом ҳоҷатхона мега ҳастае боз 6 сотиқи дигар замин дӯстон азиз хоб харидори аниқ боша мега срочна нархаш 75,000 сомонӣ ноҳияи восе ҷамоати хе ак намедонам хеш куҷо боша бо хай маълумот мегирем раҷабу деҳаи пахтакор да хоб ина рақамҳои телефоншон рақамҳои вавилони соҳибшон агар ки успет кардем хонаи арзона метавонем савдо карда гирем ва дӯстон ба хотири меҳнатҳои мо я лайка фаромош накунед хоҳиш мекунем агар ки имконият бошад силкаша дар WhatsApp имо telegram TikTok дар киҷо силкаша падисаш кунем ягон реклама боша марамад роӣ кунем реклама мекунем мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки қарор дорад дар территорияи шаҳри ваҳдат аниқ кадом ҷамоат маҳаллаша нагуфтем бо маълумотша мегирем барое ки нанависаи соҳибаш
4 сотиқ замин астае ки 3 дар хона кардагӣ аст. Хонаи нав не ки коробка аст. Мақсад ки бо корош мондагӣ бисёрша. Хонаи истиқомати нопура. Нархаш мега 110,000 сомонӣ аст. Хона бо гӯшти пухта буда, гидаш маҳкам. Хоб ина рақамошон мегафон астае. Хоб кадом ҷамоат, кадом мақсад ки литератураша хутон бо занг зада аз соҳибашон гирем тун азиз. Ҳамин хел хуб. Ва навора то охираш тамошо кунед, чунки квартира ва дигар хонаҳои арзон аст. Фақат лайка фаромӯша гузоред, навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба 8-ум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Дарёбод, хоб яъне ки наздикии озер дар гуфтагӣ аст. Бо хай хутон мегиред, озери меҳкора, ҳамин хел наистае. Обшим заминаш 3 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ аст. Хонаҳои коробка бигем, мақсад ки нопура. Ва дӯстон азиз, нархаш 170,000 сомонӣ аст. Бо мекард муомилаи хубам мешавад. خب خیلی خونه مقصد که منصر داره میتونه که دیتاژم کنیش اگر که تونین دیتاژم میشه میگم مقصد که منصر برای یک داره نرخش 170 تا نه رقمش در پایین ویدیو هستون عزیز اگر کدومتون در معقول باشه میتونین خودی حاضر زنگ زنین معلومات بگیرین فقط دستگیرتون فراموش نسازین بگذاریم با نهم کوارتیرای فروشی کوارتیرای فروشی نوبتی است که سروچنای قرار دارد در شهر بوختا شهر قرغون تپه خب نزدیکی شهر تریتوریای شبچراغ دو خانه کوارتیر است که در سایه ماشینا قرار دارد 35 کوادرات متر با سوی تامین است حجتخانه آشخانه بانیا ریمونتشان خوب است برای زندگی میشود خیلی نزدیک لبی راه نزدیک خب شبچراغ دوستان مرکز شهر نزدیک خب کوارتیر میگه دستروش نفروخته میشود با نرخ 280,000 سومونی است با معامله میشود و رقمشون بیلاین در کامنتر بسیار خوش کنه که از تریتوری شهر بوختا همین تریتوری شبچراغ نه کوارتیر مقصد که مونیم اینا خیلی باش دوستان عزیز زکاسی کداگیتون خب میتونید که معلوماتای پورا و انیشا از رقم‌های پایموده گیرین مرما میگذاریم بعد دهم زمینی فروشی نزدیک حولگی است دوستان سروچنای قرار دارد در ناحیه دنغره خب طرف کожа завод گفتگی است نزدیک مکتب خب لبی راهی کالو 200 متر آب و برق شامگه هسته معلوماتای پورا میگه طریق تلفن نرخ 40,000 سومونی است 6 سوتیق زمینه تقریبا 3 در خونه قطعه کلیدروش فوندامنتوش ریختگی است دوستان عزیز خب زمین در طرف شاهبور گفتگی است انیخته شاهبور و کожа завод نزدیکی مکتب و لبی روی کالوندا گیردوانش پول خود آدم‌ها زندگی را آب سوید دارد بو خیر معلومات میگیرین نرخش 40,000 سومونی است اگر خریداری انی باشه معامله دارد خب معلومات ایلاوه گیرم میگه طریق تلفن میگه صاحبش میتونه میگه رقمشو پراموی کور میکنه میتونید خودی حاضر زنگ زدن معلوماتای پوراش گیرین دوستان عزیز خب چی معلوماتی که اگر که داشته باشیم برای خونه رکام کردن معلوماتتون رو روی کنیم ما رکام میکنیم قطعی صورت معلوماتش و از کجایی که خونه میخرین در کامنت نوشته ما پیشکش میکنیم و لایک فراموش نکنید این بود نوار امروزی ما پیشکش نکردیم تا ویدیو آینده خدا نگهدار همه